ҳама дақиқаҳои зиндагиша точно намедонем ки ҳами ё ҳами кора кардагиян ё не. На подписация кунед, на лайк кунед. Хоб ҳама ки уже айхонаҳошон набромадан чихеле ки мегаштин ҳамон хе гардед. Мо дар ин момент бояд чӣ кор кунем? Вапше гуфтагӣ нестае ки тоҷик ай дабай. Ассалому алейкум ба ҳама, иншоалло ҳаматон соз ҳастин, хуб ҳастен. Хоб як чиз нафаҳмам бародаро. Сабаб чие ки айрӯи чор гнида виноват мекунанд, халқа гунаҳгор мекунанд. Аз рӯи чор гнидае ки на миллат доранд, на дин, на ягон чӣ. Аввалаш мо ҳоли точно намедонем ки ҳами ё ҳами кора кардагиян ё не. Бо якчанд видеоҳое буромадестае ки хитонам ба фикрам уже хела баъди ин видеоҳо буромадан хулосатон дигар шид, нашод ҳамин тема ва ҳамин коре ки шаби бисеюм шид. Халқи хидмон аввал паникара байни хидмон сар кардем. Ина қапидан, ина чӣ кардан, байни хидмонда паникара сар кардем. Халқи тоҷика против рус кардан буд. Ичиам почти 80% ба мақсадшон расидан бигем, барое ки мо хидмон айрӯи нами галасавое ки ӯ роӣ кардан тарсидем, чӣ кардем. Ай рӯзе ки ҳами ҳодиса шид, халқа гуфтанд тоҷика депорт мекунанд, тоҷика мекишанд, тоҷика эхе мекунанд, тоҷика охе мекунанд. Якум хоб ҳама ки уже айхонаҳошон набромадан, раҳуруда ягонта бигем тоҷик узбека намедем. Ҳама мегуфтанд ё значи виноватанд ки ё ба ҷо шидастанд, ё метарсанд. Хидмона тарс додем, халқ хелча тарс дод. Минӯи ма пагаи ҳами кор аэропорт рафтам, гуфтам ки як ба метро бирам, чӣ гапай? Мебини ягонта нестай. Ягон кас мегӯем дар метро на тоҷик ҳастанд, на узбек. Ҳама славянские, русские ҳамашон. Неста ягонта. Ҳама ба ҷо шиданд, ҳама дар хона шиданд. А як ҷиҳат бигем хуб шид, одамое ки документ надоштен, шумо дар ин хуб буд. А як ҷиҳати дигар бигем ки мо хидмон типа мо ин кора кардем, мо тарсидем, мо набромадестем. Не хеле шид. Ман ин минӯи хидм рафтам аэропорт дуромадам. Хоб внуковара ҳам пагаш рафтам, сиёка кардам, мондам ки ягон гап нестай, бачаҳо натарсед, хеле корбор нестай. Ҳама хест типа уже дига тоҷик дар ҷа қадр надорад, тоҷик уже никтоҳай, ин ҳами хел ҳама хест гирехт рафт. Ҳамин сабаб билет қимат шид. Билет аввалин дараҷа уже ҳамин сабабе ки халқ бисёр уже ҳама фикри хонаравӣ кард, билета қимат кардан. Як мисоли оддӣ меёрам да, як мисоли оддӣ меёрам. Ина чанд сол, 4 сол, 5 сол пеш ина ҳувайдои 5 солара. Ҳамин кора сиёмини рус буд ҳамон. Не ки мо хеста миллати ура, чизи ура наразидем ку. Нагуфтем ки мақсади ӯ русай, значи ҳама русои нами хеле педафиланд. Нагуфтем ку. Барое ки мо худмон медонем ки мақсад айрӯи як гнида наметавонӣ ки як натсия гунаҳгор кунӣ. Мо хестем баъди ин кор хестем ҳама гирехтана сар кард, ҳама бисёр кор ай коршон пеш кард, рафтанӣ шиданд, ё гуфтанд значи ё гунаҳгоранд. Ҳақиқат ҷои тарс нестай. Ҷои нанг номуса ҷои тарс нестай. Ҷое ки миллатта пас мезананд, там бе провокатсия нормали қатиш биро гап зан ки арӯи 2 одам ё арӯи 4 одам ё арӯи 7 одам ту наметонӣ як миллата пас занӣ. Миллате ки 8 чанд миллион аҳолӣ дорад. Наметонӣ айрӯи 4 одам ҳамара гунаҳгор кунӣ. Ҳақ надорӣ ту. Ту чӣ кораи вабше ки барои 4 одам хеста вай мекунӣ. Ин қавода миллатта гунаҳгор мекунӣ. Худи Владимир Путин нашуд ҳамин тема вабше гуфтагӣ нестае ки тоҷик ай дабай. Барое ки ӯ худаш мефаҳмад ки айрӯи 4 одам ҳақ надорад як давлата ай кунад. Медонад ки тоҷик аввал кӣ буду, кӣ ҳасту, кӣ мемонад. Алҳамдулилло мо як таърихи бое дорем ки мақсад дунё медонад таърихи моро бигем хато намешавад. Ҳаракат кунен, хитона мақсад ба ҷо накунен. Одамое ки документ дорен, как нада буро ин кортон равен. Чӣ хеле ки мегаштен ҳамон хе гарден. Ин хеле не ки дар сартон кепка зада дар дили метро ин ранги мушако ба ҷош. Дар документи 100% ай чӣ метарсӣ? Ай чӣ метарсӣ бародар? Бахе документи қоидави ай. Ту на ягон гуноҳ кардӣ, на ягон каса кушти, на ягон каса задӣ. Чӣ хеле ҳасти ҳамон хе раҳ гард, ягон кас натарс, на изо каш. Ту накарди ягон кора. Ту гунаҳгор нестӣ. Ҳақ надоранд ки барои 4 та оқипадар як миллата пас зананд. Ҳақ надорад ягон каси кора карданда. Барои ҳамин мо дар ин момент бояд чӣ кор кунем? Хидмона чӣ бугум? Аввал ки хидмона ислоҳ кунем ки мақсад провокатсия дода нашавем. Провокатсия ягон вақт провокатсия нағалтем. Чатода ки уҷа разбор чиай, шумо разбор накунед. ҳақоратшон накунед. Нависем ки мисол арӯи 4 та гнида ту наметонӣ миллата гунаҳгор кунӣ. Тамом. Ҳамин қагапа.
خودش آدم با عقل همین سوال یا با که خون میفهمه که میگه آدم پراجی قطعی نه بحث نه هیچ بفایده باز همین بعد همین کار تلگرام هر روز راز برای دام چاتوی هم بو لیکن میبینی مثال 3-4 فایزش نام تاجیک نویسه تمام تاجیک نیست داوسون تروریسم خیلی و خیلی همش نشد همون کار برو که دامجش دیگه خودش وقت نشون داده است وقت بهترین داوره خودش همش نشون میده مقصد اوجه کی اوجه خیلی ای روز حادثه اینا 4-5 روز گذشت اوجه خیلی روی شد برآمده است که چی گپ کار رفته است چی گپ شده است خودشون اینا می روسای خودشون مقصد آدمای با عقلی که میفهمن کمتر پالیتیکا را دیدن که چی کار برای گفتن نه یو گناهگار نیستن برآورده استن 4 تا بیچاره تیپا مقصد زده و چیکاده در نامش بار کرده استن برای می حرکت کنین ای همه التماس پرووکاسیا یگان وقت دادن نشین неки ба ҷӯшда дар хонатон наштин ай қафои кор бортон шин кадоме ки документҳо соза ай қафои кор борш боша касоне ки документош нитоай ай қафои документотон шин газарен мақсад газарен ягон границаи сӯсе документон соз кунин шумо закони бигардин шарт неста ки шумо иминои шуморо биё ягон ред дағал тена шуморо депорт кунен баъд бирен мисол баъди 2-3 сол биёен баъд документ кунин документонро соз кунин как надагардин шуморо ягон кас ҳаққи ки документотон туғри ягон кас ҳақ надора ки ягон чи гап занад шумо закони гаштестен закони налоги давлатшо додестен кори хитона кардестен ай қафои зиндагӣ бору кор бори хитоне ягон кас ҳақ надора шуморо як гапи калон гап зана бовар кунед ҳамин қа меоем дар метро мегардем як кас нигоҳ намекунад як кас нигоҳ намекунад ки мақсад тоҷики чиит барое ки мо хидмон мақсад хидмона типа баҷо кардем ҳамин рӯзе ки ҳамин кор биромад ҳама баҷо шудем айсн мақсад галасои пафтан ки тамом пага инами қара тоҷик 50,000 депорт мекуна авсо таксиро ихе мекуна уснаш иш куш не охи хидмона нишон додем ки значи ами гунаҳгори мо хаб кунем бояд дар ҷо бишинем не касоне ки документотон туғри нашинен ай қафои корбортон шин ай қафои зиндагитон шин ҳама дар қафои зиндагиша барои як бурда нон омадӣ кор кун меҳнати ҳалол кун бихебра барои дусум мақсад суми ҳаром ҳаракат кунем ба ҳар кори ифлосе ки ҳаром ҳам аз ҷиҳати қонун ҳам аз ҷиҳати шариат ман кардагия нарем барои дусум суме ки ӯ сум мақсад мегзаране ки корот мемона номи миллата пас мезанӣ аёдат наброра мира нагем ки ира барои ягон хел просмотр барои чиз кардеша ман безор ма ҳам просмотр ҳам подписатсия на подписатсия кунед на лайк монед ҳеҷ кор накунед мақсади ма ки тоҷик бояд хича аввал хича нишонта ки кияю чия мо на дуздем на терроризмем на ягон авбошем семия берзодов не бивает ира ҳама медона ҳамаи миллат да ҳаста хеле ҳама миллат да ахмақ ҳаста шарт неста ки арои 4 та беақл як миллата гунаҳгор кунем барои ҳамин илтимос ай ҳама провокатсия дода нашин аввал ин кор ҳаракати ин ҷангу чикати ҳал намешава ин ҳамин мирни ҳал кардан мумкина ҳаракат кунед нишон диҳед ки чӣ гап корай мақсад мо гунаҳгор нестем аллоҳ нигаҳбони ҳама эҳтиёт кунед бачаҳои бедокумент худтон эҳтиёт кунед аллоҳ нигаҳбони ҳама